Ассалому алейкум, подписчики мы. Здесь на Нигокин Чихель да деревне мо янам да автовай голово хама бромадай хама чи оли бо конца видео муда я чизи яна вот ами чиз нишонтон метем да ами деревне мо як чиз омадай хай оли бад мебинен не ваҷа ка бинен чи ка гарм када деревнямон 25-27 ҳам хеле градусҳои баланд мекунад. ҳам бо ҳар рӯз ба оккупатсия мерем. ҳама чизомон чиё сав шида гило шуку шидаанд. ана дӯстони азиз бинен инҷа ята ёжик дидем иштагӣ будем ки қа видео кистам як кам чиз баки хирхир карак хайна мо шумо да ози нишон додем иҷо оли хушру намебинен шон ами ёжика хушрутоиш намебинен оли уҷада бо видеои ами хушру кардаем ки ами полностью ами ёжики майдака бубинен. Неки ман бечора ёжика гарен ғам додам амҷа разгирифта чикор када буд ки ма ягон биброремаш бинемаш хушру бо майда кай бо хеле хушру гурай полни хича маҳкам кадай кӯро кадай истодай майҷуром омадан ама касан инҷа кӯдакои урӯзони девонаш кардан иш мезанад исрш мекунад исрш мекунад ҳархел мекунад майда кишида намо қара ғавсай нази чихел дидестен гилои хушру ката сип сафеда ҳархел цвет меброи берин бӯи роза иснаш бӯи гило ҳамаш мезанад кайф мекунӣ. неҷа оли бо як гала дига гил астай неиш ҷа уже гилои моа нехеле катай мешаванд ки и тай трезаи мо агарот мона ина ози чихел дидестен гилои моани шуко шидаанд ката шидаанд бӯи хушру мекунанд типа как разни бувори мекунанд неки бӯи бамаза дорад. на холо чихел дидестем бо клубникомон уже шидестанд ката бромадестанд иншолло оли меброянд. хай мо анюқ агаротани накардем аҳамият надем. хай подписчикони азиз мо ами главни чи амҷа зелени накушнондем ё пиёз и аму клубникомон. хай ина подписчикони ман бо як рӯзи деревняи мо только до леташ ӯ зимаш буд анаиш уже летай подписчикон. ина ози ина чихел дидестем ина ми ёжики фақат меояд гишна шида мияем исно усулони омада будам хеле неки уш катаи бад будак анайсон нехеле ёжика ки хиш чай май даг омадай шустрая ки исм мегреза мегӯй айронай. подписчико уже видеора кадем габзем ҳамаша как надо кем бо да чи вағ бад ами ошномон одам омадак бад хай зе чи кадем инҷози дошном девонаш киста исм мезанаш мега ки қатиш бозӣ кунем повару мегирам мега ки ман мегум мегирем ира дар дастум меқапон қатиш бозӣ мекунем мегум иши хелд мекунам мега не бад хаки оли уҷада даам канца видео таршида акрафтай чира қапидай ами ёжика сразу хичама чи мекунад маҳкам мекунад ёжики хушрӯи хелда агар бигириш хонада бо зура барое ки яки ани шавда агар раба гарда мегӯ ягон кас ба попши ғавс пӯшида гаштест намо қирқмай даг мешавад. на подписчико бинен ина ози бо дар хонамон фақ ҷағаи ошномон оман ҳама омадан уже ай шарову чизо гулад мегем купатса мекунем дар деревнямон хелда ҳамбо гарм шудааст. ина подписчико дидем ки очам бо вид шагирифт неки мо айҷа бо мерем барое ки уже вида гирифтай бояд ака шаҳр бирем иншолло. атак бояд очамон бо кор кунем но атаки хелда деревня незурай барое ки як купатса мекунӣ чи мекунӣ и ҷада дар шаҳр мешинӣ фақат ҷой омӯхтам май амиҷа уже 6 сола 7 солагим банзам рафтестай дамир ҷоим истодагиам пакашта чиқа ба оҳан ами рӯзои девоно чи кестан исм мезанонаш лесинсад ами бечора иштагия бо аю таме дорад бо мияд бо ура сих мекунанд бо меброран аёсан исм мебараш усм мебараш девонаш кардан бечора ёжика нами ҷо кофтеста ки бубура неки ё бо намемонанаш ки бубура қапидаанаш намемонанаш бо холоҳо апо ако хай дами
чанд подписчикимон монден. Хай сообщество монден по холо хай азор раҳмат барое ки видеомонан як просмотр гирифт, барое ки ҳамаи аудитория чизо уже сестистай. Хай холоя бор дигар раҳмат. Ина бо ами ина уже иҷада ёжика бо чам қабидестай. Возразадша гирифт ана кози бадиҷа хоара мия. Ака мия мега бақапа. Бо тарсида мия. Ки ам бо хори ами ёжикош мулоима кани пирош воне хеле сахтакан. Чиёжо ина бо бинен ҳамаи гило ҳар хел гиломон уже шукуфидаян. Савз ҳама савз чӣ шидай бо иҷа. Хуш омадин холо ба каналмон. Ҳаматон дар омони худо бошен. Балатон ба худо. Ра бор дигар раҳмат.